صندوقچه‌ی زولبیا. سلسله فیلم تصویری. فیلم 18. صبر کنید. حاضر علف تر و تازه‌تان می‌دهم. Ассалом бобо, субҳатон бахайр. ва алайкум ассалом духтарам. Субҳи ту ҳам бахайр. бобоҷон, ассалом. ва алайкум ассалом ширинаки бобо. нақс хоб кардӣ ҷони бобо. чӣ хуб ки ту ҳам барвақт бархестӣ. файзи саҳар баракат дорад. боду ҳавои саҳар духтарам ба ҷону тани инсон аҷаб ҳаловат мебахшад. ҳавои саҳар одамро рӯҳбаланд мекунад. ба 101 дард давост. салом манижаҷон. асалаки биби, аллакай аз хоб хестӣ. саҳархезӣ хуб аст. салом бибиҷон, ман ҳавлиро мерӯбам. умрака дароз шавад духтарам, лекин аввал кӯчаро рӯ. ҳамин насиҳати маро ҳама вақт дар хотир дор. пагоҳӣ аввал дари ҳавлиро кушода кӯчаро об зада рӯ. ин расму одати тоҷикон аст. кӯчаи тозаю обзадагию руфтагиро дида роҳгузарон хурсанд мешаванд, дуои нек мекунанд. хуб шудааст бибиҷон, ташаккур барои насиҳататон. ҳаргиз фаромӯш намекунам. ассалому алайкум. монда набоши манижаҷон. ассалому алайкум падар. салом амакҷон. ва алайкум ассалом писарам. ниҳолҳоро хабар гирифта омадӣ? хуб қад кашидам? хеле қад кашидам падар. ҳамин саҳар об додам. офарин писарам. ба ниҳолон пагоҳӣ об додан беҳтар аст. агар одам тасфида бошаду оби сард нӯшад, шамол мехӯрад кӯ. дарахтонро ҳам дар тасфи рӯз об додан дуруст нест. салом бобои рустам, барои шир омадам. шир ҳаст шери амад. сарвиноз духтарам, мошини шир омад. сатили ширро баро. кани ҳама ба сари дастархон биёед. вақти ношто расид. ҳама шир биринҷ мехӯрем. навакак офтоб баромаду аллакай ноништа мекунанд. ин қадар барвақт? мана бобои фаридуну бибии санавбар ба кор намераванд ку. аҷиб. ана беҷанҷон ҳам аз хоб хест. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом набераи бобо. кани барои беҷан ҳам шир биринҷ биёред. амакҷон, ҳоло иштиҳоям нест. бо ҳам ноништа кунем, иштиҳо ҳам пайдо мешавад. беҷанҷон дуруст мегӯяд. вай ҳоло иштиҳо надорад. барои кушодани иштиҳо офтоб набаромада бедор шудан лозим аст. боз ягон кори хонаву ҳавлиро кардан дар кор ки одам бурра бедору ҳушёр шавад. иштиҳо баъди кору ҳаракат пайдо мешавад. бобоҷон, шумоён кор ҳам кардед? чӣ кор кардед? вақте ки мо бедор шудем нав субҳ медамид. барои чӣ ин қадар барвақт мехезед бобо? шумо нафақахӯр кӯ? дар деҳа писарам ҳеҷ кас бекор нест. ҳама коре доранд. барвақт нахезем, корҳо нимкора мемонанд. як рӯзи баҳор пур кунад анбор гуфтанд. манижа, ту ҳам кор кардӣ? ман кӯчаҳои ҳавлиро об зада руфтам. ана ношто ки кардем, боз худат мебинӣ.
ки чӣ қадар кор дар пеш аст ҷони бобо. ман ҳам ба шумо ёрӣ медиҳам бобо. аҷаб кори хуб мешавад. ёрдамчӣ ҳамеша дар кор аст бежанҷон. акнун ширбиринҷро хӯр набераӣ бобо. ширбиринҷ таоми миллию суннатии тоҷикон аст. барои саломатӣ ва инкишофи ту фоидаи зиёд дорад. ширу биринҷ устухони одамро мустаҳкам мекунанд. ин таомро хӯрда қад мекашӣ. ширу биринҷ кони сафедаанд. калси ном ғизо доранд ки дандонро мустаҳкам мекунанд. бобо, мо ҳам дар шаҳр ширбиринҷ мехӯрем. ҳамон шире ки пагоҳиҳо шумо дар шаҳр мехӯред, мо аз деҳа мефиристем бежан. чӣ хел? мо ширро аз мағоза мехарем? ту хоб будӣ бежанҷон. навакак мошини шир омада буд. мо ба шаҳриён шир фиристодем. бобо, ман намедонистам ки ширро ба шаҳр аз деҳа мебаранд. ба шаҳр аз деҳа бисёр чиз мебаранд. масалан имрӯз ба бозори шаҳр себу ангуру шафтолу ҳам мефиристем. аз шаҳр ҳам ба деҳа ҳарчӣ меоранд. орду равғану шакару либос. хулас мо ба онҳо мефиристему онҳо ба мо. себу ангуру шафтолу дар куҷоянд? дар боғ. баъди ношто ба боғ меравем. ана сарвиноз ҳам хӯрок овард. ҳама ҷамъ шавед. манижа бежан, ширинакони бобо, кани дастҳоро шуста ба сари дастархон биёед. оҳ, ман сахт гурусна шудам. ман ҳам гуруснам. кор ки кардед ишкам нақора мезанаду иштиҳо карнай мешаванд. бобоҷон, баъди хӯрок мумкин аст ки ман ба обозӣ равам? ҳаҳа, мумкин. дарёчаи мо шуху чуқур нест. бемалолу бехавотир обозӣ кардан гир. агар 60 медоштӣ моҳӣ ҳам мегирифтӣ. хуб бозӣ карда омадӣ. моҳидорӣ ҳам кардам бобо. бобо, боз чӣ кор ҳаст? акнун чӣ кор кунем? акнун бегоҳ шуд. ба хона рафта истироҳат мекунем. бобо, амаки азиз нестанд. куҷо рафтанд? амакат ҷони бобо занбурпарвар ҳам ҳаст. рафт ки қутиҳоро хабар гирад. акнун то бевақтӣ он ҷо мешавад. бобоҷон, ман занбурхонаро ягон бор надидам. ман ҳам надидам бобоҷон. пагоҳ ҳамроҳи амакатон рафта мебинед. лекин эҳтиёт шавед ки занбур нагазад. фақат барвақттар аз хоб хестанат лозим писарам. ман офтоб набаромада бедор мешавам бобо. албатта бежанҷон, ҳар ки барвақт бархезад ҳамеша бурд мекунад. ҳар лаҳзаи тобистон ғанимат аст ба деҳқон. бобоҷон, имрӯз мо хуб кор кардем. бале ҷони бобо. бибиҷон, имшаб ба мо афсона мегӯед? ҳа ҷони бибӣ, албатта афсона мегӯям. афсонаи симурғро мегӯям. буд набуд, будгор буд. замин набуд, шуд гор буд. дар як замон, дар як макон, як паррандаи хушболу пар буд. агар ба вай нигоҳ кунӣ, аз тамошояш сер намешудӣ. пару болаш мисли тиру камон буд. боз ин парранда бисёр доно буд. чунон доно буд ки ба ҳар савол ҷавоб гуфта метавонист. ҳар мушкилро осон карда метавонист. аз ҳама асосиаш ин паррандаи зебою хушболу пар бачаҳоро дӯст медошт. хайр, кани бежанҷону манижаҷон, дӯстиякони бибӣ ба ман гӯед ки
این پرنده چی نام داشت؟ امروز که خوب کردید شما را خوبی خوش میبرد. خوبهای خوش بینید شیرینکانی من.